қиссаҳо аз маснавии маънавӣ. қиссаи ба беморбинӣ рафтани марди кар. марди каре шунид ки ҳамсояаш бемори сахт аст. ба худ гуфт: беморро дидану аҳвол пурсидан кори савоб аст. саҳрии барвақт хесту ба хонаи ҳамсоя рафт. раҳ ба раҳ андеша мекард: ман даставвал аз ӯ сиҳатиашро мепурсам. албатта ӯ хуб мегӯяд ва ман боз мегӯям шукр. баъд мепурсам: чӣ хӯрдӣ? дар ҷавоб мегӯяд ки мошоба ё гардоб. бо хушнудӣ ба забонам меорам: нӯшад бод. боз мепурсам: аз табибон кӣ омада буд? бемор номи яке аз табибонро ба забон меорад. мегӯям ки пою қадамаш муборак бод. марди кар бо дили пур ба сари бистари бемор омад. ҳамсоя аҳволи хуб надошт. дар бистар ба худ мепечид. тафсаш баланд буд, нафасаш тангӣ мекард. марди кар ба ӯ салом доду дар паҳлӯяш нишаст. бемор ҳамсояашро диду табассум кард ва аз дил гузаронид: ба ҳар ҳол ҳамсоя да, ба диданам омадааст, ташаккур. марди кар аз бемор пурсид: аҳволат чӣ хел аст? бемор ҷавоб дод: било ки мурдам. кар гумон кард ки бемор хуб мегӯяд, даст ба ришаш бурду гуфт: шукр. аз ин сухани марди кар қаҳри бемор омад. ба худ печиду тоқат кард. кар боз ба бемор рӯ оварда: чӣ хӯрдӣ? гуфта пурсид. бемор бо зарда гуфт: заҳр. кар бо қаноатмандӣ сар ҷунбонида: нӯшад бод, гуфт. бемор аз нафрату ғазаб меларзид. кар боз пурсид: аз табибон кӣ ба наздат омад? бемор бо тамоми нафрат ҷавоб дод: азроил. марди кар бо қаноатмандӣ ба забон овард: пои ӯ бисёр муборак аст. ҳоло аз наздаш омадам. гуфтам ки туро ғамхору нигаҳбон бошад. баъд марди кар бо бемори дар оташи ғазаб сӯхта хайрухуш карду берун рафт ва дар роҳ ба худ мегуфт: хайрият ки ба дидани ҳамсояи бемораш рафтам. аҳволпурсӣ кардам, дардаш сабуктар шуд. бемор дар ҷойгоҳ ба худ мепечид ва менолид: ин ҳамсоя душмани ман будаасту нав донистам. лаънат ба тую ба нафасат. худо ҷазоятро диҳад, мегуфт марди бемор.